ҳадафи баргузории мулоқоту вохӯриҳо бо донишҷӯёни муассисаҳои олии касбӣ ва касбӣ миёна сокинону кормандони касбу кори гуногун дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи сокинон, пешгирии ҷиноятҳо, тарбияи дурусти кӯдак, баланд бардоштани ҳисси ватандӯстии ҷавонон ва пешгирии зӯроварӣ дар оила ва вайроншавии оилаҳо арзёбӣ гардид. Дар мулоқоти судяҳои суди вилояти Суғд ки беш аз 200 нафар устодону донишҷӯёни коллеҷи тиббии шаҳри Хуҷанд иштирок доштанд, судяи суди вилояти Суғд Бобо Калонзода Завқиддин Камолиддин ба аҳли толор доир ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо, ӯҳдадориҳои шаҳрвандон ва маъмурияти тарабхонаву тӯйхонаҳо зимни баргузории тӯю маъракаҳо ва дигар маросимҳо дар шароити хона, пешгирии шомилшавии ҷавонон ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳо ва ҳадафҳои ҳизбҳои мамнӯъ дар Тоҷикистон, мубориза бар зидди муомилоти ғайриқонунӣ маводи мухаддир маълумот дода қайд намуд ки барои расидан ба зиндагии шоиста, тарбияи насли наврасу ҷавон дар роҳи дурусти зиндагӣ ва арзгузорӣ ба арзишҳои миллӣ, хизмати софдилона ба халқу миллат ва саҳм гузоштан дар рушди соҳаҳои хоҷагии халқи мамлакат бояд ҳар яки мо бо риояи қонунҳои конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон саҳм гузорем. ҳуқуқ ва ӯҳдадориҳои падару модар дар таълиму тарбияи кӯдак, ӯҳдадориҳои муассисаҳои таълимӣ, ҳамкории волидайн бо муассисаҳои таҳсилоти миёна ва касбии олӣ, самаранок истифода бурдани сомонаҳои иҷтимоӣ, риояи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба пардохти саривақтӣ маблағи барқи истифодашуда ба ӯҳдадориҳои шаҳрвандон дар ин самт ва доир ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар баромади судяи суди вилояти Суғд Абдулҳамид Ғафурзода шунида шуд. Дар идомаи мулоқот бо донишҷӯёни коллеҷи тиббии шаҳри Хуҷанд ҳамчунин доир ба баробар ҳуқуқи зану мард, ӯҳдадориҳои волидайн дар назди фарзанд ҳангоми пошхӯрии оила ва ӯҳдадориҳои фарзанди аз 18 сола боло дар назди падару модар, тарбияи фарзанд дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва соҳибкасб намудани фарзанд маълумот дода шуд. Дар анҷоми мулоқоти намояндагони мақомоти судӣ донишҷӯён ба саволҳои худ доир ба мавзӯи матрах гардида ва дигар масъалаҳои ҳалталаб ҷавобҳои мушаххас гирифтанд. Қудратулло Раҳматлоев, Аъзам Шарифов, Ахбор.